Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз, маълумоти аҷоиб дар бораи сирпиёз пайдо кардем. Хостам ба самъи шумо инро расонида бошам. оё шумо хусусиятҳои мӯъҷизавии сирпиёзро медонед? мизоҷаш дар дараҷаи сеюм гарм ва хушк аст. сирпиёз аз замонҳои қадим барои табобати зуком истифода мешавад. ҳазорсолаҳо боз сирпиёзро ҳамчун дору истифода бурдани мисриён, юнониҳо ва ҷопониҳо бесабаб нест. дар таркиби сирпиёз ба миқдори зиёд сулфати олтингугурд мавҷуд аст. ин модда таъм ва бӯи онро таъмин мекунад. он дар мубориза бо ҳама гуна бемориҳо ба илтиҳоби бофта кӯмак мекунад ва раванди ҳазми хӯрокро ба мӯътадил менамояд. зидди саратон, гипертония ва микробҳо мубориза мебарад. сирпиёз зебоии мӯй ва пӯстро таъмин мекунад. хӯрдани сир бо риояи фасли сол, мизоҷ ва дар ҳадди эътидол, хусусан бо сирко, барои дардҳои гуногуни пайвандҳо нафъ дорад. равғане ки дар он сир ҷӯшонида шуда бошад, ба буғумҳои дарднок бимоланд, дарди онҳоро дур мекунад. сирпиёзро пуфта бо навшодир дар омехта ба доғҳои касалии пӯст бимоланд, онҳоро нобуд мекунад, ба шарте ки доғҳо кӯна набошанд. бардавом хӯрдани сир дар ҳадди эътидол бо сирко ҳамаи кирмҳои меъда, яъне ки гиҷаро мерезонад. сирпиёзро пуфта бо асал дар омехта бимоланд шукуфаҳои пӯстро дафт мекунад. равғане ки дар он сир ҷӯшонида шуда бошад, рӯзе 2 маҳал як қошуқи бихӯранд, хулинҷи балғамро дафт мекунад. сирпиёзро дар меъёри эътидол бо сирко бихӯранд ва мудовамат бар он намоянд, санги гурдаро маъда карда мерезонад. сирпиёзро пуфта бо асал сиришта ба қутур бимоланд, сиҳат мебахшад, вале пӯстро захмгин мекунад. равғанеро ки дар он сирпиёз ҷӯшонида шуда бошад, ба хуни дар дасту по шахшуда бимоланд, вазъи онро беҳтар мекунад. сирпиёз дар таркиби худ бисёр микроэлементҳо ва макроэлементҳо дорад, ки барои организми инсон хеле зарур мебошад. аз ин рӯ сирпиёзро ба миқдори муайян дар як рӯз истеъмол намоед. ин буд каме маълумот дар бораи сирпиёз. ҳамеша сиҳатманду саломат бошед. худованд нигаҳбонатон бошад.